салом алейкум мардуми деҳаи яхч. Як раҳмат гуфтаниё ба падару модарои устодои ҳами фарзандо ки салом метиҳанд. Ношинос шинос одами калонда инама байни деҳа. бори дигар раҳмат мегӯем. Барои худи мардум мумкину қанатоване ки мо меоем бисёр як чизи хурсандкунанда да ҳама кӯдакако калонам хай салом метиҳанд. даст пеши бар одоб тарбия ҳамин чиз дар дигар деҳои Тоҷикистон кам дида мешавад. бо дараи хоҷаоби гармам рафтем ҳасту сарбаланду хонаобод бошед. Пацан удих кадистава. Подаи деҳаи яхч. Ина дарёи вахш. Авдиё! Айко! Сопровождение муна. Дарахтави чиқиб ку